ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Короним барои шумо платяҳои аҷоибот шифон, материали шифон размери 46 то 52 ҳастай. Шифонай ҳамя дар доинг будастан шумо медонед ки доинг да будан галмайдои доинг да ҳози ҳамя дар шифон буромадагианд. ҳама ё на пат метан на вайрон мешаванд, лекин фақат ай размери 46 то 52 барои духтаракҳо шумо метавонед ки омада харидорӣ кунед бозори Корвон ё ки ҳами ватсапҳо да занг мезанед мо шумода доставка мекунем. нархи ё 150 сомони наршон 150 сомон. ана ҷада ҳастай бо ё материалшон чи ай материал ё не кастумчи қатия ё ам то 52 баъд болош не кастумчико пахтан поёнаш гирбишим дастай як то поёнаш шумо бинед аҷоибот мадам ё махошидан чибаки гилмайдан шумо метавонед ки харидорӣ кунед. ман совет метавонам ки бигиред чибаки беҳад зуранда ба дараҷаи оли фасони зур. ина марамат бинед, ина ёш 150 дона 150 дона. инҷо ҷои асфовия метавонед ки омада инҷо харидорӣ кунед. ё двойка не тоқана и нархи донаш чанда дона 150 сом ё нархи донаша. ана ҷа глав нишаст омадем материало ё ам гирбишинан чи гирбишинана гирбишини ғавсане ки амида ҳастай бозорда бо тинакош ҳастай дим сортош не ки айбо нагирен ё бигирен. ман совет метавам ё ҳам ғавсай ҳам пешон санги сваровски задаге нархшон 170 сомони 170 сомони. ина марамат ҳамаи маркаш аст. касе ки мехоҳад на ватсап да менависа мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ноҳияҳо. иам размер то 52 я иам то 52 ам размера будааст. поёнана ё то поёна будастан дарозан дарозишон дарозай бисёр шумо фикр накунед ки калтан ҳами чизо ҳози пака ҳаст наличи метавонед ки дар ватсап занг занед. ина марҳамат инаҷа расветкош бо инаҷа гулои компютери дора гулои баҳорӣ дора ина гулои туркирам да ҳами загиан чӣ чизи ҳаст ҳамиҷада барои шумо ёфта мешава. ҳамаи нархи ҳам 170 сомони тозаш материали якум сол қатъ кардагия ё ба дараҷаи оли хеле мулоиман фасони зуран. ина гилмайда касе ки мехоҳад гилмайда марамат шифони тоза ё аҷоибот мулоими зуран метавонед ки заказ кунед ки чизои оригинал тамом наша. боқи сарбаланд обод бошен. видеоҳои ояндаи морам тамошо кунед. худоҳофиз.